Ассалому алайкум бинанагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи тиловатии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. рӯзи гузашта президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Имрӯз маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев дар майдони қасри миллат, ки ба хотири пазироии меҳмони олиқадр идона оро ёфта буд, баргузор гардид. зимни ин сафари расмӣ миёни ду давлат тафовуқоти тозаи ҳамкорӣ ба даст омад. ҷузъиёти ин сафар дар таҳияи ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 19 майи соли 2021 президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. 20 май маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев дар майдони қасри миллат, ки ба хотири пазироии меҳмони олиқадр идона оро ёфта буд, баргузор гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаевро самимона истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. барои истиқбол аз байн омода буд! ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Қазоқистон батальони қароволи фахрӣ ба муносибати ташрифи расмии шумо ба сарзамини ҷумҳурии Тоҷикистон саф ороста шуд. командири батальони қароволи фахрӣ подполковник Ҳофизода. Мэр города Душанбе, председатель Нижней палаты парламента, премьер-министр, руководитель исполнительного аппарата президента Республики Татарстан, министр иностранных дел Татарстана, помощник президента Республики Татарстан по вопросам внешних связей, министр обороны Республики Татарстан, министр внутренних дел Республики Татарстан, председатель Государственного комитета национальной безопасности Таджикистана и посол Таджикистана в Казахстане.
руководитель администрации посла Наштова, зампремьера-министра иностранных дел Кудерги, заместитель премьер-министра, председатель комитета национальной безопасности, министр обороны, замруководителя администрации, спецпредставитель по международным вопросам. پس از انجام مراسم استقبال رسمی مهمان عالی مقام، بررسی مسائل رشد و توسعه مناسبت‌های دوستی و شریکی استراتژیک تاجیکستان و قزاقستان در ملاقات خاصه سران دولت‌ها محترم امامعلی رحمان و محترم قاسم ژامرت توکایف آغاز یافته در مذاکرات وسیع هیئت‌های رسمی دو کشور ادامه یافت. Уважаемый Касым Жомарт Кемелевич, приветствую вас в Таджикистане. Очень рад нашей с вами встрече. Таджикско-казахстанские отношения сегодня динамично развиваются во всех сферах сотрудничества. Казахстан занимает второе место среди ведущих торгово-экономических партнеров Таджикистана. Укрепляются связи культурного сотрудничества, гуманитарного сотрудничества, области, а также хотел бы особо отметить наши взаимодействия в сфере безопасности. Наши страны успешно развивают в рамках СНГ, ОДКБ, ШОС и СНД. Готов сегодня обсудить с вами, уважаемый Касым Жомарт Кемелевич, состояние и перспективы наших отношений, а также международные и региональные вопросы. Пожалуйста, предоставляйте. Уважаемый Эмомали Шарипович, прежде всего хотел бы выразить сердечную признательность за исключительное гостеприимство, которое было оказано мне и моей делегации буквально с первых минут пребывания на священной таджикской земле. Мы придаем особое внимание и значение данному визиту, поскольку в повестке дня очень важные вопросы, связанные с развитием, укреплением двустороннего сотрудничества. Здесь есть действительно нам о чем поговорить. В прошлом году объем торговли достиг $800 миллионов, несмотря на пандемию. Это говорит о больших резервах в торгово-экономической сфере. И, конечно же, у нас есть предложения. Мы готовы выслушать и ваши предложения на этот счет. Что касается международной повестки дня, то действительно Казахстан и Таджикистан успешно сотрудничают друг с другом в основных международных организациях, будь то это Организация Объединенных Наций, Шанхайская организация сотрудничества, ОБСЕ. И, конечно же, мы признательны за неизменную поддержку нашей инициативы совещаний по взаимодействию и мерам доверия в Азии. И, пользуясь настоящей возможностью, хотел бы выразить поздравления в связи с успешным председательством Таджикистана в СНД в 2019-2020 годах. Поэтому я считаю, что у нас есть все возможности для наращивания сотрудничества буквально по всем направлениям. Казахстан и Таджикистан являются без всякого преувеличения братскими государствами. Спасибо. در رفت ملاقات جنبه‌های مبرم رابطه‌های بین دولتی تاجیکستان و قزاقستان، مسائل منطقوی و بین المللی و وضع کنونی و دورنمای مناسبت‌های همکاری با قزاقستان به طور مفصل محاکمه کرده شدند. نخست پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان سرور دولت قزاقستان را به تاجیکستان صمیمانه خیر مقدم گفته به مردم دولت دوست صلح و شکوفایی آرزو کردند. Уважаемый Касым Жомарт Кемелевич, разрешите еще раз сердечно поприветствовать вас и членов вашей делегации на таджикской земле.
В формате тет-а-тет мы с вами подробно обсудили актуальные вопросы таджикско-казахстанских межгосударственных отношений, их нынешнее состояние и перспективы. Мы также провели обстоятельное объединение по региональной и международной проблематике. Таджикистан дорожит отношениями стратегического партнерства с братским Казахстаном. Казахстан занимает второе место в общем объеме внешнеторгового оборота Таджикистана. Настроение и далее предпринимать необходимые усилия для развития сотрудничества наших стран по всем направлениям. Мы очень высоко оцениваем ваш личный вклад, уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, а также неоценимую лепту моего дорогого друга и брата, первого президента Республики Казахстан, Елбасы, уважаемого Нурсултана Абишевича Назарбаева, в развитии взаимовыгодных таджикско-казахстанских отношений. В настоящее время эти отношения поступательно развиваются в политико-дипломатической, торгово-экономической, научно-технической и культурно-гуманитарных сферах, в области безопасности и других сферах сотрудничества. Выражаю уверенность в том, что результаты нынешнего вашего визита в Таджикистан будут всемерно способствовать их дальнейшему углублению. С большим удовольствием передаю вам слово, уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич. Пожалуйста. Сердечную благодарность за исключительно теплый прием на священной таджикской земле. Мы почувствовали гостеприимство буквально с первых минут пребывания у вас в Душанбе. Это мой первый официальный визит в Таджикистан в качестве президента и первый официальный выезд за рубеж после или в условиях пандемии. Я думаю, что этот факт о многом говорит. Действительно, Таджикистан является для нас надежным стратегическим партнером, союзником. Мы, как и вы, дорожим отношениями сотрудничества с Таджикистаном. Вы, уважаемый Эмомали Шарипович, пользуетесь авторитетом, известностью в Казахстане как общепризнанный лидер таджикского народа. И, пользуясь данной возможностью, естественно, я хотел бы пожелать вам дальнейших успехов. Что касается сотрудничества между нашими странами, то за годы взаимодействия была наработана очень серьезная договорно-правовая основа. Более 80 договоров и соглашений. И, конечно же, основной договор – это договор о стратегическом партнерстве между нашими странами, подписанный в 2015 году. Мы сейчас буквально только что в узком составе обсудили вопросы торгово-экономического, инвестиционного сотрудничества и подтвердили обоюдное стремление к тому, чтобы наращивать это сотрудничество, искать новые сферы взаимодействия. Что касается Казахстана, то мы настроены очень серьезно, буквально по всем вопросам нашего взаимодействия в торгово-экономическом сотрудничестве. Несмотря на пандемию, в прошлом году объем торговли между нашими странами достиг 800 миллионов долларов. Это несмотря на пандемию. Что это значит? Это значит, что по мере преодоления всех трудностей, связанных с этой глобальной болезнью, наши страны могут выйти на новые рубежи взаимной торговли. Казахстан готов оказывать всяческую посильную помощь таджикской экономике. Мы обсудили вопросы взаимодействия по вопросам безопасности в Центральноазиатском регионе и за пределами Центральноазиатского региона, подробно обсудили афганскую проблематику. Я считаю, что эти переговоры являются полезными, и выходя из этих переговоров, мы еще раз подтверждаем союзнический характер наших взаимоотношений. Спасибо. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба рушду густариши муносибатҳои ду кишвар дар соҳаҳои сиёсӣ, дипломатӣ, робитаҳои байнипарлумонӣ, тиҷоратӣ, иқтисодӣ, илмӣ, техникӣ, фарҳангӣ ва гуманитарӣ, ҳамкорӣ дар соҳаи амният ва дигар бахшҳои муҳиму судманд табодули андеша карданд. дар рафти музокироти ҷонибҳо масъалаи дастгирии ҳамдигарӣ дар самти мубориза бар зидди бемории нави сироятии коронавирус ва амалисозии тадбирҳо барои коҳиш додани
таъсири пандемия ба иқтисоди кишварҳо баррасӣ карданд. таъкид гардид ки бо талошҳои муштарак мо тавонистем барои ҳифзу ҳимояи шаҳрвандон чораҳои таъхирнопазир андешем. дар ин зимн зарур шумурда шуд ки минбаъд ҳамкорӣ дар самти ташхис, пешгирӣ ва табобати сирояти нави коронавирус ва дигар бемориҳо идома дода шавад. рушди ҳамкории бахши тиҷоративу иқтисодӣ аз самти афзалиятнок арзёбӣ гардида. таъкид шуд ки Қазоқистон дар ҳаҷми умумии гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон дар ҷойи дуюм қарор дорад. гардиши мол соли гузашта қариб $1 миллиард ташкил дод. зарур шумурда шуд ки минбаъд ба хотири таъмиқи ҳамкориҳо дар доираи фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ба бахшҳои тиҷоративу иқтисодӣ, саноатӣ, кишоварзӣ, соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардад. Тоҷикистон ҳавасмандии худро оид ба ҳамкорӣ бо Қазоқистон ҷиҳати рақамикунонии иқтисодиёт, инноватсия ва воридоти технологияи муосир, таъсиси корхонаҳо оид ба коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, содироти маҳсулоти хуштамъу аз ҷиҳати экологии тоза ба Қазоқистон, ташкили марказҳои муштараки тақсими яклухти молу маҳсулот дар Тоҷикистон ва истифодаи мақсадноку пурсамари минтақаҳои озоди иқтисодии кишвари мо изҳор дошт. дар соҳаи нақлиёт зарурати тавсияи ҳамкориҳо дар соҳаи роҳи оҳан ва дигар арсаҳо, аз ҷумла аҳамияти барқарор кардани хатсайрҳои ҳавоӣ байни пойтахтҳои ду кишвар таъкид гардид. дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин масъалаҳои таҳкими ҳамкорӣ дар бахши муҳоҷирати меҳнатӣ, густариши робитаҳои илмӣ ва фарҳангиву гуманитариро муҳокима карданд. ҷонибҳо доир ба зиёд намудани шумораи квотаҳо барои таҳсили донишҷӯёни тоҷик дар муассисаҳои олии таълимии Қазоқистон ва ифтитоҳи муассисаҳои олии таълимии Қазоқистон дар Тоҷикистон ба мувофиқа расиданд. зимни баррасии масъалаҳои муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷониба дар чаҳорчӯби ташкилоту созмонҳои бонуфуз, аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, Созмони ҳамкории Шанхай ва Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё, вобаста ба вазъ дар кишвари ҳамсояи Афғонистон, ҷонибҳо таҳкими ҳамкории муштараки сохторҳои амниятиро дар самти мубориза бар зидди терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи нашоовар ва ҷиноятҳои муташаккили трансмиллӣ зарур шумурданд. дар охири мулоқоту музокироти сатҳи олии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев барои даъват ҷиҳати анҷом додани сафари ҷавобӣ ба Қазоқистон изҳори сипос карданд. пас аз анҷоми музокироти васеъи ҳайатҳои расмии Тоҷикистону Қазоқистон дар ҳузур ва бо иштироки сарони давлатҳо маросими имзои санадҳои нави ҳамкорӣ баргузор шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев зери изҳороти муштараки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон имзо гузоштанд. сипас дар ҳузури сарони давлатҳо санадҳои зерин имзо карда шуд. созишнома байни Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати тандурустии ҷумҳурии Қазоқистон дар бораи ҳамкорӣ дар мубориза бар зидди бемории сил, барномаи ҳамкорӣ байни Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Қазоқистон барои солҳои 2021-2023, ёддошти тафаҳум дар бораи ҳамкориҳои фарҳангӣ байни Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати фарҳанг ва варзиши ҷумҳурии Қазоқистон, ёддошти қолабӣ байни Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати саноат ва рушди инфрасохтори ҷумҳурии Қазоқистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи саноат, ёддошти тафаҳум байни хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи айрокайҳонии Вазорати рушди рақамӣ, инноватсионӣ ва саноати айрокайҳонии ҷумҳурии Қазоқистон, ёддошти тафаҳум байни Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати савдо ва ҳамгироии ҷумҳурии Қазоқистон дар бораи ҳамкорӣ оид ба масъалаҳои татбиқи лоиҳаҳои муштарак доир ба таъсиси низоми тақсимоти молҳо. бояд гуфт ки дар доираи ин санад доир ба таъсиси марказҳои низоми
тақсими молҳо дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон 45 миллион доллари амрикоӣ ва дар маҷмӯъ барои татбиқи лоиҳаҳои соҳаи саноати Тоҷикистон наздики 500 миллион доллари амрикоӣ маблағ ҷудо мегардад. пас аз анҷоми маросими имзои санадҳои нави ҳамкорӣ сарони давлатҳо, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев барои доираи васеъи хабарнигорон нишасти матбуотӣ ороста натиҷаҳои вохӯриро неку назаррас арзёбӣ карданд. Муҳтарам намояндагони воситаҳои ахбори омма, хонумҳо ва ҷанобон, нахуст дар ҳузури шумо ташрифи меҳмони гиромӣ ҷаноби ёрӣ Қосим Жомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Қазоқистон ва ҳайати ҳамроҳашро ба Тоҷикистон бори дигар хайрамақдам мегӯям. мо ба рушди минбаъдаи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистон ва Қазоқистон таваҷҷӯҳи пайваста зоҳир менамоем. итминони комил дорам, ки натиҷаҳои мулоқоти имрӯзаи сатҳи олии ҷонибҳо, ки чун анъана дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ ва эътимоди комил сурат гирифтанд, ба таъмиқу тавсеаи робитаҳои шарикии стратегии ду кишварӣ ва ҳамдӯсту бародар мусоидати ҳамаҷониба хоҳанд кард. Уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа, мы придаем большое значение первому официальному визиту в Таджикистан президента Республики Казахстан, уважаемого Касым-Жомарта Кемелевича Токаева. Сегодняшние переговоры в Душанбе мы рассматриваем как логическое продолжение совместных усилий сторон по продвижению многогранного взаимодействия двух стран в формате стратегического партнерства. Таджикско-казахстанским отношениям, основанным на прошлых исторических традициях, сегодня присущ дух крепкой дружбы и взаимного уважения. Мы с Касым-Жомартом Кемелевичем отметили устойчивую динамику взаимодействия наших стран в политическом измерении и высказали за дальнейшее его укрепление. Была подтверждена актуальность развития межпарламентских связей. Принятие сегодня новый пакет документов дополняет солидную правовую базу нашего двустороннего сотрудничества. Наши страны активно взаимодействовали в непростых условиях пандемии новой коронавирусной инфекции. Мы признательны Казахстану за оказанную гуманитарную помощь в прошлом году для борьбы с этой инфекцией. С учетом той ситуации, которая складывается сегодня в Афганистане, в ходе переговоров мы особый акцент сделали на вопросы региональной безопасности. Это сегодня вопрос номер один для нас и наших партнеров по региону. В этом контексте подробно обменялись мнениями по афганской проблематике. Афганистан исторически имеет много общего с нашими странами. Мы внимательно отслеживаем развитие обстановки в этой братской для нас стране. Констатировали возможную тенденцию к ухудшению ситуации в связи с выводом коалиционных войск. Высказали за продолжение тесной координации между нашими специальными службами и профильными ведомствами. Также была подтверждена заинтересованность сторон продвижения взаимодействия в различных форматах по вопросам борьбы с глобальными угрозами и вызовами. В этом контексте была отмечена важность укрепления сотрудничества компетентных органов двух стран в борьбе с терроризмом, экстремизмом, наркотрафиком и другими формами транснациональной организованной преступности. Торгово-экономическое сотрудничество является одним из ключевых аспектов таджикско-казахстанских отношений. В последние годы Казахстан прочно утвердился на втором месте среди основных внешнеэкономических партнеров Таджикистана. Казахстан традиционно является одним из основных поставщиков зерна, муки, газа и нефтепродуктов на рынок Таджикистана. Товарооборот между нашими странами за прошлый год, невзирая на пандемию, составил почти $1 миллиард. Вместе с тем, все еще существуют большие возможности
и огромный резерв для расширения торгово-экономических отношений и инвестиционного сотрудничества. Накануне визита уважаемого Касым-Жомарта Кемелевича в городе Душанбе состоялся таджикско-казахстанский бизнес-форум. В ходе форума подписан ряд крупных контрактов и меморандумов, направленных на наращивание двустороннего товарооборота и расширение сотрудничества в указанных областях. Большой потенциал для расширения торгово-экономических связей существует в агропромышленном секторе экономики Таджикистана, в сферах энергетики, легкой, пищевой, горнодобывающей и обрабатывающей промышленности, технологий, а также в области транспорта и коммуникаций. Таджикская сторона также отметила перспективность создания совместных предприятий по переработке сельхозпродукции, ее хранению и транспортировке с последующим экспортом на рынке Казахстана и третьих стран. В этом контексте в центре внимания были вопросы создания оптово-распределительных центров в регионах Таджикистана с участием казахстанских инвестиций. В Таджикистане в настоящее время реализует стратегия ускоренного развития промышленного сектора экономики страны. В этой связи мы полагаем, что расширение сотрудничества в сфере промышленной кооперации дало бы новый импульс торгово-экономическим связям сторон. Таджикская сторона готова рассмотреть предложения казахстанской стороны по созданию в различных сферах промышленности Таджикистана совместных производств продукции, в том числе ориентированной на экспорт. Соответствующее внимание было уделено вопросам расширения культурно-гуманитарной связи. Была подчеркнута актуальность дальнейшего укрепления сотрудничества в сферах науки и образования, культуры и искусства, как важного условия сохранения добрых исторических связей, сложившихся между двумя народами. Достигнуты договоренности о проработке вопроса увеличения на взаимной основе количества ежегодно представляемых образовательных квот. В ходе переговоров также были рассмотрены вопросы изменения климата в региональном и глобальном масштабах, а также проблематика таяния ледников. Наша страна выступила с инициативой объявить 2025 год Международным годом защиты ледников, а также создать специальный международный фонд по сохранению ледников. Отметили необходимость активного сотрудничества в продвижении данных инициатив. Таджикская сторона высоко оценивает итоги визита президента Республики Казахстан, который придал дополнительный импульс таджикско-казахстанским отношениям, стратегического партнерства и крепкой дружбы. Сейчас я с большим удовольствием хотел бы передать слово Касым-Жомарту Кемелевичу. Пожалуйста. Уважаемые дамы и господа, прежде всего выражаю глубокую признательность уважаемому президенту Эмомали Шариповичу Рахмону за приглашение посетить Таджикистан с официальным визитом. Я придаю особое значение этому событию, поскольку Таджикистан для нас не просто партнер по региону, а братская и близкая страна. Наши народы объединяют крепкие узы дружбы, общая история, духовные и культурные ценности. Опираясь на эту незыблемую основу, сегодня казахско-таджикские отношения развиваются в духе стратегического партнерства и союзничества. Мы с Эмомали Шариповичем Рахмоном обменялись мнениями и достигли конкретных соглашений по актуальным вопросам двустороннего и многостороннего взаимодействия. Уверен, что эти важные договоренности будут способствовать повышению благосостояния народов двух стран. Сегодняшний визит является глубоко символичным, поскольку проходит в год празднования особых для наших стран дат 30-летия независимости государств. За годы суверенитета летопись государственности двух стран пополнилась поистине яркими достижениями и событиями. Таджикистан под руководством своего признанного авторитетного руководителя, лидера Эмомали Шариповича Рахмона добился больших успехов в динамичном развитии экономики, консолидации общества
и повышение международного авторитета. Казахстан со своей стороны всегда радовался вашим достижениям, оказывал братскому Таджикистану всяческую посильную поддержку. Наглядным примером является наше взаимодействие в преодолении последствий пандемии коронавируса. Мы готовы и далее оказывать содействие таджикскому народу. Уважаемые друзья, сегодня мы с уважаемым Эмомали Шариповичем Рахмоном провели обстоятельные переговоры по широкому кругу вопросов. В дружественном, взаимовыгодном ключе определили приоритетные направления дальнейшего взаимодействия. Особое внимание было уделено укреплению торгово-экономического сотрудничества. Казахстан является одним из ведущих торговых партнеров Таджикистана. По итогам прошлого года нам удалось не только сохранить прежние объемы взаимной торговли, но и обеспечить даже рост товарооборота до $800 миллионов. В период пандемии это неплохой результат. При этом считаем, что существует значительный потенциал для дальнейшего наращивания торгово-экономических связей. Мы отметили важность поиска новых ниш возможностей для расширения товарной номенклатуры. Большая роль отведена развитию промышленной кооперации и инвестиционного сотрудничества. Казахстанские компании готовы к созданию совместных предприятий по производству автомобилей, автобусов, строительству трансформаторного завода в Таджикистане. Казахстанский бизнес также заинтересован в увеличении поставок железнодорожных комплектующих, подвижного состава, вертолетов, металлопродукции для строительства Рагунской ГЭС и многих других объектов в вашей стране. Наши правительства ведут предметные переговоры в этом направлении. Подписан ряд документов, предусматривающих реализацию крупных совместных промышленных проектов. Накануне визита состоялась торговая миссия казахстанских деловых кругов в Душанбе, в рамках которой заключен ряд коммерческих контрактов. Серьезный импульс увеличению взаимной торговли придаст и наращивание сотрудничества в области сельского хозяйства. В целом наше взаимодействие в этой сфере развивается достаточно хорошими темпами. При этом потенциал в агропромышленном комплексе все же не исчерпан. Казахстан на взаимовыгодных условиях рассчитывает на увеличение поставок пшеницы, муки, мяса и молочных продуктов. Таджикистан, в свою очередь, обладает большими возможностями экспорта в Казахстан плодовочной продукции. Для оказания поддержки нашим фермерам и сокращения ненужных промежуточных цепочек нами поддержана идея строительства совместных оптово-распорядительных центров по обеспечению поставок таджикской сельхозпродукции на казахстанский рынок. Большое значение имеет эффективное использование транзитно-транспортного потенциала. С удовлетворением отмечаем позитивную динамику в области железнодорожных перевозок, объемы которых по итогам 2020 года увеличились на 25%. В целях стимулирования дальнейшего роста объемов перевозок правительством поручено принять меры по оптимизации тарифной политики и улучшению условий транспортировок. Уверен, успешная реализация всех этих договоренностей позволит нам преодолеть рубеж во взаимной торговле в $1 миллиард, а возможно и в обозримом будущем будет возможность увеличить объем торговли в 2 раза. Межправительственная комиссия по торгово-экономическому сотрудничеству, а также рабочая группа по увеличению взаимной торговли должны обеспечить выполнение этой задачи. Отдельное внимание в ходе переговоров уделено вопросам водно-энергетической сферы. Мы еще раз подтвердили схожесть позиции, отметили необходимость поиска необходимых решений. Здесь Казахстан уделяет большое внимание взаимодействию в рамках Международного фонда спасения Арала, в котором в настоящее время председательствует Таджикистан. В ходе переговоров мы также приветствовали планомерное развитие военно-технического взаимодействия и договорились продолжить тесную координацию в этой области. Особое внимание уделено дальнейшему укреплению культурно-гуманитарных связей. Эта сфера является важным мостом, соединяющих наши братские народы. Достигнута договоренность о расширении контактов, включая проведение перекрестных дней культуры. Я думаю, что мы обязательно должны провести своеобразные декады культуры. Я сегодня уважаемому президенту Таджикистана сказал, что наши народы соскучились по друг другу, а когда люди, народы скучают, это прежде всего имеется в виду культура наших стран. Мы подтвердили взаимный интерес к углублению сотрудничества в сфере образования, в том числе по подготовке специалистов по различным направлениям.
Казахстан увеличит количество образовательных грантов для таджикских студентов. Я думаю, что эти меры сблизят нашу молодежь, будут способствовать сохранению преемственности истинно дружественных взаимоотношений между нашими странами. Особое значение имел обмен мнениями по вопросам региональной и глобальной повестки дня, проблемам безопасности. Казахстан приветствует председательство Таджикистана в таких авторитетных организациях, как ШОС и ОДКБ. У нас нет сомнений в успехе председательствования вашего государства в этих организациях. Это, конечно же, огромная ответственность, большая работа. Что касается Казахстана, мы будем всячески поддерживать таджикских друзей в данном направлении. Особое внимание мы уделили актуальным аспектам обеспечения стабильности, безопасности в регионе. Центральная Азия – наш общий дом. Сегодня, без всякого преувеличения, можно сказать, решается судьба нашего региона. В мире нарастает конфронтация между глобальными игроками, происходит турбулентность мировой экономики, беспрецедентные масштабы приобретают вызовы, связанные с пандемией. Насущными остаются угрозы терроризма, религиозного экстремизма, наркотрафика, транснациональной преступности. Вызывает беспокойство тяжелое положение дел в Афганистане. Мы признательны таджикской стороне и руководству Таджикистана за содержательные консультации по афганской проблематике. Сегодня мы действительно очень продуктивно обменялись мнениями этой очень важной проблеме, которая находится в первых рядах мировой повестки дня. В этих условиях Казахстан твердо выступает за дальнейшее объединение усилий братских государств для сохранения пространства мира, добрососедства и взаимного доверия в регионе. Центральная Азия – это территория уникальных возможностей и ресурсов. Центральная Азия обладает громадным экономическим, транзитно-транспортным и человеческим потенциалом. Обеспечение ее устойчивого развития, стабильности, процветания – это наша общая цель, которая отвечает коренным интересам всех братских народов. Для придания мощного импульса региональной кооперации мы договорились продолжать взаимные консультации на уровне руководителей профильных министерств, руководителей правительств и, конечно же, глав государств. Я с большим удовольствием пригласил уважаемого Эмомали Шариповича Рахмона совершить государственный визит в Республику Казахстан в удобное для него время. А в этот промежуток времени правительства наших стран, я надеюсь, активно поработают, подготовят соответствующие соглашения для подписания, и эти соглашения придадут дополнительный импульс развитию нашего сотрудничества. Мы поддерживаем инициативы Таджикистана, в частности, очень важное предложение объявить 2025 год годом сохранения ледников, и Министерство иностранных дел будет работать вместе друг с другом на международных площадках с тем, чтобы реализовать эту очень важную инициативу. Благодарю вас за внимание. Спасибо, уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич. Я первой удобной возможности с большой радостью воспользуюсь вашим приглашением посетить с визитом благодатную землю братского Казахстана. Уважаемые друзья, на этом наша пресс-конференция завершена. И всем большое спасибо. дар доираи сафари расмӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон президенти ҷумҳурии қазоқистон муҳтарам қосим-жомарт токаев дар пояи муҷассамаи асосгузори аввалин давлати тоҷикон шоҳ исмоили сомонӣ гулчанбар гузоштанд. дар ин маросим меҳмони олиқадро муовини аввали сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон давлатали саид ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ карданд. имрӯз раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Маҳмадтоир Зокирзода бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим-Жомарт Токаев мулоқот намуд.
дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои тақвияти ҳамкории ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон дар тамоми арсаҳо баррасӣ шуданд. раиси маҷлиси намояндагон зимни нишаст таъкид намуд, ки халқҳои Тоҷикистон ва Қазоқистонро анъанаҳои таърихии дӯстӣ, эҳтироми тарафайн ва муносибати бениҳоят хайрхоҳона ба ҳам мепайвандад. зикр гардид, ки бо мақсади рушду таҳкими минбаъдаи робитаҳои дуҷониба байни маҷлиси намояндагони Тоҷикистон ва маҷлиси парлумони ҷумҳурии Қазоқистон дар парлумон гурӯҳи дӯстӣ ва ҳамкорӣ таъсис дода шудааст. дар ин замина маҷлиси намояндагон омодагии худро барои тамоси доимӣ байни гурӯҳи дӯстӣ ва ҳамкории маҷлиси намояндагон бо маҷлиси парлумони ҷумҳурии Қазоқистон изҳор менамояд. ҷонибҳо ҳамчунин дар бораи азми минбаъдаи хеш баҳри таҳким ва ғанигардонидани робитаҳо дар самти башардӯстона, ки ҳоло далели равшани сатҳи баланди алоқаҳои мавҷудаи таърихӣ, маънавию фарҳангии миёни Тоҷикистон ва Қазоқистон маҳсуб мешаванд, изҳори назар карданд. дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев ҳамчунин бо сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода мулоқот намуданд. аснои мулоқот баландбардоштани нақши комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон оид ба масъалаҳои тиҷоратию иқтисодӣ зарур шуморида шуд. ҷонибҳо тақвият бахшидани ҳамкориҳои иқтисодиро масъуд таъкид намуда, оид ба истифодаи имконоти то ҳол истифода нашуда ва зарфиятҳои ҳамкориҳои мутақобилан судманд изҳори ҳавасмандӣ намуданд. табодули таҷриба дар самти пешгирӣ аз панҷшавии бемории сироятии COVID-19 ва рафъи паёмадҳои манфии он ба иқтисодиёти ду кишвар низ дар маркази таваҷҷуҳи тарафҳо қарор гирифт. дар вохӯрӣ ҳамчунин оид ба тақвият бахшидани ҳамгироӣ байни Тоҷикистон ва Қазоқистон фикру мулоҳизаҳои судманд баён гардид. ёдовар мешавем, ки дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев дар Тоҷикистон шоми дирӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва меҳмони олимақом ба бустонсарои берун аз шаҳрӣ воқеъ дар ноҳияи Варзоб ташриф оварданд. 19 май дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Қазоқистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва меҳмони олимақом сарвари ҷумҳурии дӯсти Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев бо мақсади шиносоӣ бо имкониятҳои рушди соҳаи сайёҳӣ ба бустонсарои берун аз шаҳрӣ воқеъ дар ноҳияи Варзоб ташриф оварданд. дар қароргоҳи берун аз шаҳрӣ сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев табиати зебову нотакрор ва обҳои мусаффои шаршараҳоро тамошо карда вохӯрии ғайрирасмӣ доир намуданд. тавре гуфтем, рӯзҳои 19-20 май президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев бо сафари расмӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доштанд. нимаи дуюми рӯз сафари расмии меҳмони олиқадр дар ҷумҳурии Тоҷикистон анҷом пазируфт. рӯзҳои 19-20 май президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев бо сафари расмӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доштанд. дар доираи сафар меҳмони олиқадр бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дигар шахсони воломақоми Тоҷикистон мулоқоту вохӯриҳои судманд анҷом доданд. аз рӯи натиҷаи сафари расмӣ 7 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид, ки омили муҳиму таконбахши таҳкиму тавсияи муносибатҳои дӯстӣ ва шарикии стратегии ду кишвар гардид. 20 май сафари расмии президенти ҷумҳурии Қазоқистон дар Тоҷикистон ба анҷом расид. нимаи дуюми имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нишони эҳтироми хос президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаевро самимона гусел карданд. президенти кишвари дӯст муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев бо изҳори сипос аз меҳмоннавозии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таассуроти нек аз ин сафари бобарор аз шаҳри Душанбе ба ватан баргаштанд.
мавзӯи дигар. Дар Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 25 нафар занону духтарони болаёқад аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон соҳиби шаҳодатномаҳои курси Зан-Сарвар шуданд. маросими ҷамъбастии супоридани шаҳодатномаҳои курси Зан-Сарвар дар вазъияти тантанавӣ бо иштироки доираи васеи заноне ки дар вазифаҳои роҳбарикунанда фаъолият доранд баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. дар ҷамъомад намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии хизмати давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва намояндаи бунёди Ҳанс Зайдели Олмон дар Осиёи Марказӣ тариқи онлайн иштирок ва суханронӣ намуданд. нахуст роҳбарияти академия чорабиниро ифтитоҳ намуда иброз дошт ки курси мазкур дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олӣ роҳандозӣ гардида, дар он занону духтароне ки дар мақомотҳои маҳаллӣ кору фаъолият доранд ҷалб карда мешаванд. бо мақсади таъмини иштироки ҳарчи бештари занон дар ҳама соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат ва ҷалби онҳо ба идоракунии давлатӣ, мақомоти қонунгузори мамлакат то ба имрӯз як зумра санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ қабул намудааст ки онҳо барои баланд бардоштани мақом ва манзалати зан дар бунёди ҷомеаи демократӣ нақши муҳим мебозад. зикр гашт ки ҳадаф аз баргузории курс ин мусоидат барои аз худ намудани дониш ва тарзу усулҳои роҳбарии занон дар идоракунии давлатӣ мебошад. тӯли 3 даврае ки мо ин курсро гузарондам бениҳоят шавқовар, бениҳоят ҷолиб буд. албатта мо дар амал он чизҳое ки устодон ба мо омӯхтанд, тӯли 3 давра ба мо ёд доданд, албатта дар кору фаъолияти минбаъдамон истифода хоҳем бурд. ба мо ин чунин курсҳо имконият медиҳанд ки мо ҳамчун як зан, ҳамчун як роҳбар шуда дар кору фаъолияти минбаъдамон барои давлату миллати худ хизмат намоем. иттиминони комил дорем ки пас аз хатми ҳамин курси бонуфуз дар соҳаҳои мухталиф ҳамчун як зан сарвар роҳбарӣ мекунем. ҳадаф аз баргузории ин курс албатта аз холӣ берун набуда, он баҳри баланд бардоштани мақоми зан, баҳри тайёр кардани кадрҳои боистеъдод хизмати арзанда намуд. тазаккур дода шуд ки масъалаи дастгирии бонувони минтақаи Кӯҳистон ки дар меҳвари сиёсати иҷтимоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад, бонувони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо дониши мукаммал, матонату ҷасорат ва малакаи хуби кордонии худ метавонад дар соҳаи идоракунии давлатӣ муваффақона фаъолият намуда, дар амалигардонии сиёсати давлату ҳукумати кишвар ҳиссагузорӣ намоянд. мавриди зикр аст ки курси мазкурро 25 нафар хатм намуда дар вазъияти тантанавӣ соҳиби шаҳодатнома гардиданд ки минбаъд дар болоравии мансабии онҳо нақши муҳим хоҳад бозид. ҳамчунин аз тарафи раёсати академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳамкориҳои судманд ва фаро гирифтани занону духтарони болаёқад ба курси омӯзишии дуалии Зан-Сарвар, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо сипоснома сарфароз гардонида шуданд. дар муассисаҳои олии таълимии кишвар марҳилаи муҳим фаро расид. пас аз анҷоми таҳсил акнун мутахассисони ҷавон ба истеҳсолот равона карда мешаванд ва ба ҷои онҳо ҷавонони илмҷӯро ба таҳсил фаро мегиранд. ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тартиби тақсимот ва бо ҷои кор таъмин намудани мутахассисони ҷавон дар донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур ярмарка тақсимоти хатмкунандагони соли 2021 баргузор гардид. ҳамасола ҷиҳати тақсимоти хатмкунандагони донишгоҳи аграрии Тоҷикистон комиссияи тақсимоти мутахассисони ҷавон таъсис дода шуда, дар ин самт вохӯриҳо доир мегардад. зимни баргузории вохӯриҳо намояндагони сохторҳои гуногуни донишгоҳ ва хатмкунандагон иштирок намуда, дар самти фаъолияти минбаъдаи хатмкунандагон машварат гузаронида мешавад. чун анъана имсол низ дар донишгоҳ қабл аз оғози мулоқот бо хатмкунандагони соли таҳсили 2021 ва ба ҷои кор таъмин намудани онҳо дар донишгоҳ дастовардҳои донишҷӯён ки иборат аз таҷҳизоту мошинолоти кишоварзӣ буд, манзури иштирокчиён гардонида шуд. баъди боздид аз намоишгоҳ бо иштироки кордиҳандагон, муовинони ректор, деканҳои факултетҳо, мутассисиёни зерсохтори вазорати кишоварзӣ ва хатмкунандагони донишгоҳ ки шумораи онҳо дар соли ҷорӣ 1716 нафарро ташкил медиҳад, ҷамъомад доир гардид. нахуст роҳбарияти донишгоҳ роҷеъ ба фаъолияти таълимию илмии донишгоҳ ба таври мухтасару мушаххас маълумот пешниҳод намуд. иброз гардид ки донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ҳамчун боргоҳи илму маърифат барои омода намудани кадрҳои болаёқати соҳаи агросаноатӣ нақши арзанда дорад. як чизро бояд қайд кард ки
از شماره عمومی که امروز دانشگاه را ختم میکنند 634 نفر آن به واسطه به طریق بودجوی دانشگاه را ختم کرده ایستادند و تا امروز از تمام زیرساختارهای وزارت کشاورزی و دیگر تشکیلات و کارخانه‌های جمهوری زیاده از 450 درخواست به سراغ دانشگاه برای به جای کار تامین کردن ختم کنندگان ارسال گردیده است. تمام نمایندگان استحصالات که در امروز به دانشگاه تشریف آوردند به واسطه با همه ختم کنندگان مخصوصا ختم کنندگان بودجوی واخوری ها گذرانده عایدی با جای کار تامین کردن آنها خب مساعدت می نمایند. дар ин чорабинӣ намояндагони вазоратҳо, кумитаҳо, агентиҳо, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва ташкилотҳои алоҳида иштирок намуданд. тазаккур дода шуд ки барои ба кор таъмин намудани хатмкунандагони ҷавони донишгоҳ аз тамоми сохторҳои давлатӣ ҳудуди зиёда аз 450 дархост пешниҳод гардидааст ки хатмкунандагони мо метавонанд дар ихтисосҳои гуногун ба ҷои кор таъмин гарданд. ба таъкиди масъулин солҳои охир хатмкунандагони гурӯҳҳои буҷавии донишгоҳ дар сатҳи 80-90% ва бо назардошти қабул ба магистратура ва пешаи кори омӯзгорӣ қариб 100% ба ҷои кор таъмин мегарданд. дар охири кори ҳамоиш аз ҷониби иштирокчиён дар самти ба ҷои кор таъмин намудани хатмкунандагон ва рушд бахшидани ҳамкориҳои илмию таълимӣ андешаҳои судманд сурат гирифт. эълон гардидани озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат аз тадбирҳое мебошад ки дар самти баландбардоштани донишу заковати толибилмон дар фанҳои дақиқу техникӣ роҳандозӣ гардидааст. ҷомеашиносон бо таваҷҷӯҳ ба натиҷаҳои манфиатовари ду озмуни қаблан эълон шуда тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳидоноӣ китоб аст итминон доранд ки ин озмун ҳам дар сатҳи шоиста баргузор гардида ба ҳадафҳои ниҳоии худ мерасад. гузориши ҳамкоронамон аз ноҳияи восе дар ҳамин мавзӯъ омода шудааст. дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳидоноӣ китоб аст дар ноҳияи восе озмуни донояк гузаронида шуд. иштирокчиёни озмун ин кӯдакон хонандагони синфҳои ибтидоӣ бо мутолиаи зиёда аз 50 китоби бадеӣ ғолибони даври мактабӣ буда 72 муассисаи таълимии ноҳияро муаррифӣ намуданд. озмуни мазкур тариқи тестӣ сурат гирифта ба маҳорати зеҳнии хонандагон баҳогузорӣ карда шуд. бо мақсади васеъ намудани ҷавонбинии хонандагон, дарёфти рушди истеъдодҳои хонандагон ва дар роҳияи ватандӯстӣ, китобдӯстӣ, муомилаи хуб, тарбия намудани хонандагон ҳавасҳоло озмуни донояк заронда мешавад. барои инкишофи нутқи хонанда, барои инкишофи ояндаи ҷаҳонбинии хонандагон озмун бо таври тестӣ дар се давра гузаронда мешавад. давраи мактабӣ, ноҳиявӣ ва вилоятӣ. ва имрӯз мо дар гузарондани давраи ноҳиявӣ истодем ки хонандагон бисёр фаъол ҳастанд. бояд гуфт ки не ки хонандагон, балки падару модарам бисёр ҳаваси зиёд дорад ки ин барои оянда ин як таҳкурсӣ аст. таҳкурсии асосӣ барои дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ дигар соҳаҳо иштирок кардани худи хонандагон мебошад ки зинаи асосӣ ҳамин таҳкурсии асосии омӯзиш ин синфҳои бидоӣ ҳастанд. агар таҳкурсӣ хуб бошад асос маълум аст ки хубтар мешавад. ғолибони даври ноҳиявӣ озмуни донояк барои иштирок ба даври вилоятии озмун роҳхат гирифтанд. гузориши хоҷа назриф, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид. фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳо парасту 2021 бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пойтахти мамлакат идома дорад. Театрҳои касбӣ намоишномаҳои худро манзури ҳайати ҳакамон ва тамошобинон гардонида ҳар яке талош доранд ки бо навгониҳои эҷодӣ ҳунарнамоӣ кунанд. гузориш дар ин хусус. театри таҷрибавии тамошобини ҷавон дар фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳо парасту 2021 бо намоиши Макбет ширкат намуд. ба иттилои коргардон Фирдавси Қосим намоишнома 6 моҳ пеш таҳия шуда то имрӯз чандин маротиба пешкаши тамошобинон гардонида шудааст. спектакл аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ таҳия шуда дар баробари мазмуну муҳтавои баланд бо диди тоза офарида шудааст. бинобар ин роҳбарияти театри мазкур зарур шумориданд ки дар фестивал озмуни театрҳои касбии парасту маҳз ҳамин намоишномаро пешниҳоди аъзои ҳакамон ва дӯстдорони санъати театрӣ гардонанд. дар ҷашни парасту иштирок дорем. ин фахр аст ва мехоҳам гӯям ки намоишнома яке аз панди намоишнома ин
مبارزه انسانی خود با خود است و امیدوارم که تماشابین بهره میبرند. از این نمایشنامه من امیدوارم که در خود سفید یا سیاه خود را در خود میبینند. امیدوارم که همین سفیدی و سیاهی خود را تماشابین در خود میبینند. امیدوارم که همین چیز و وقتی که انسان سفیدی و سیاهی خود را در خود میبیند و ترازی اون بیشتر خوبتر کار میکنه. با اطلاع مسئولین در نمایشنامه مکبت نزدیک به 15 نفر هنرمندان تئاتر تجربوی تماشابین اشتراک نمودند. با اینوبت طلبات‌های فستیوال با دید و تازه‌کاری‌های کارگردان جوان فردوس قاسم، هیئت 15 نفره هنرمندان تلاش کردند که نقش‌های خود را با کسبیت بلند و سطح عالی آفرند. همین مسئولیت‌شناسی هیئت ایجادی تئاتر بود که تماشابینان و اعضای حکمان فستیوال با تهیه و نقش‌آفرینی هنرمندان بهای ارزنده دادند. فستیوال озмуни ҷумҳуриявии театрҳо парасту 2021 бахшида ба 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тӯли як ҳафта идома меёбад. тавре хабар дода будем, айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии муҳими фарҳангӣ рӯзҳои кинои синамогарони Ӯзбекистон идома дорад. дар доираи ин тадбири фарҳангӣ синамоофарони кишвари ҳамсоя имрӯз аз шаҳри Ҳисор дидан карданд. тафсилот дар гузориши навбатии мо. дар робита ба ҳамкориҳои судманди филмофарони Тоҷикистону Ӯзбекистон дар бархе аз шаҳру навоҳии филмофарони ӯзбек филмҳои худро манзури дӯстдорони синамо гардонида, дар ин росто бо дӯстдорони синамо мулоқоти хотирмон доир намуданд. дар доираи баргузории рӯзҳои кинои Ӯзбекистон дар Тоҷикистон ҳайати филмофарони Ӯзбекистон ба шаҳри Ҳисор сафар намуданд. дар назди қасри фарҳанги шаҳри Ҳисор меҳмононро намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор тибқи оинҳои меҳмоннавозии тоҷикона истиқбол намуданд. сипас меҳмонон вориди толори қасри фарҳанги шаҳр гаштанд ки дӯстдорони синамо меҳмононро бо кафкӯбӣ истиқбол намуда ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфтанд. директори генералии агентии кинематографияи ҷумҳурии Ӯзбекистон Фирдавс Абдухолиқов зимни баромади худ дар бораи робитаҳои ногусастанӣ ва дӯстию бародарии халқу миллатҳои тоҷику ӯзбек изҳори андеша намуд. мавсуф таъкид дошт ки дӯстию рафоқати ду миллати бародар таърихи пурғановат дошта аз умқи қарнҳо сарчашма мегирад. ҳунарманди шинохтаи Ӯзбекистон Тешам Моминов дар баромади худ аз оини неки ҳамсоядории ду кишвар сухан карда сипоси худро ба роҳбарияти олии ду мамлакат баён дошту достони ҷони Ширини Мирзо Турсунзодаро хонд ки сокинони шаҳри Ҳисор бо кафкӯбиҳои бардавом истиқбол намуданд. баъдан ҳайати меҳмонон ба муассисаи давлатии мамнунгоҳи қалъаи Ҳисор ташриф оварданд ки ҳунармандони шаҳри Ҳисор меҳмононро бо рақсу суруд истиқбол гирифтанд. филмофарони Ӯзбекистон зимни боздид аз ин мавзеи таърихию сайёҳӣ баҳои баланд доданд. воқеан ҳам дар қалъаи Ҳисор меҳмонон бо таърихи 3000-солаи миллати тоҷик шинос шуда осори таърихии даврони аморати Бухоро, бекигариҳои аморат дар ҳудуди Тоҷикистони имрӯза шинос шуда ғизои маънавӣ бардоштанд. albatta dunyoda juda ko'p millatlar, elatlar mavjud, lekin o'zbek va tojik xalqlari singari urf odatlari, madaniyati мардуме ки мисли миллатҳои мо дӯсту бародар ҳастанд хеле кам мебошанд. таъриху фарҳанги якхела дорем. айни ҳол ки мо дар қалъаи таърихии Ҳисор ҳастем, барои ин диёр мардум суханҳои хуб мегуфтанд ки мо инро бори дигар бовар кардем ки рост будааст. Ҳисор дар ҳақиқат ҳам шаҳри зебо мебошад. вақте омада ба дарвозаи қалъаи Ҳисор ворид мешавӣ, монанд ба дарвозаи қалъаи Хоразм аст. Xorazmdagi Ichan qal'ani darvozasiga o'xshab ketadi. ёдовар мешавем ки рӯзҳои кинои Ӯзбекистон дар Тоҷикистон то санаи 22 май идома ёфта, дар назар дошта шудааст ки синамогарони Ӯзбекистон аз дигар минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон боздид ба амал оваранд. бо вуҷуди рушди кайҳонии техника ва технологияи соҳаи кишоварзӣ ва роҳ ёфтани даҳҳо навъи он ба бозор, ҳанӯз ҳам эътимоди деҳқонон ба кори дастии оҳангару мисгарон боқӣ мондаасту онҳо аз асбобҳои гуногуни дастсоз истифода мебаранд. дар баробари ин эҳёю зинда нигоҳ доштани ҳунарҳои аҷдодӣ ва тарғибу ташвиқи он дар мамлакат пайваста чорабинию озмунҳо гузаронида мешавад. ҳамин гуна як озмун дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар бо иштироки ҳунармандони шаҳру ноҳияҳои вилоят доир шуд.
даври вилоятии озмуни мисткарӣ ва оҳангарӣ дар кохи ватани шаҳри бохтар ҷамъбаст гардид. Дар озмуни мазкур ҳунармандони шаҳру ноҳияҳои вилоят ширкату маҳсули дасти худро ба намоиш гузоштанд. Ин озмун дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ роҳандозӣ шуда ба хотири эҳё ва зинда гардондани ҳунарҳои мисткарию оҳангарӣ унвон мешавад. Бояд гуфт ки озмуни мисткарӣ ва оҳангарӣ аз 3 давр иборат буда, даври ниҳоии он моҳи июн дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ҷамъбаст хоҳад гашт. پیش از اونه که با پچین پزر میکردیم، مثال کرشه میکردیم، میزنگو میکردیم، ما یوغ سپور میکردیم، مثال با پلوگی گوی میکردیم، آدمایی که در کوهسار هستن، مثال گندم میکورن، زغیر میکورن، همین چیزا را حاصل نوکی میکردن، همین چیزا را میکردن، پلوگا را اوغا میخریدن، مثال ازنگو را با اسبدارا میخریدن، مثال همین چیزایی که ما میکنیم اینا همین خوجگی قشلاق در کورن. ба гуфтаи масъулин ташкилу гузарондани фестивалу озмунҳои гуногун ва намоиши беҳтарин намунаҳои ҳунармандӣ барои оҳангарон ё худ соҳибҳунарон имкон медиҳад ки дастранҷи хешро ба ҷаҳониён муаррифӣ кунанд. чун дар вилояти хатлон мавзеъҳои тамошобо ва диққатҷалбкунанда зиёд асту сайёҳони дохилию хориҷӣ низ пайваста барои сайру сайёҳат ба ин мавзеъҳо ташриф меоранд. имрӯз ба мушоҳида мерасад ки нисбати солҳои гузашта ҷалби сайёҳони дохилию хориҷӣ ба вилояти хатлон бештар гардида истодааст. айни ҳол дар вилояти хатлон 931 адад мавзеъҳо ва ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ мавҷуд мебошад ки ҳама рӯза ба сайёҳони дохилию хориҷӣ хизмат расонида истодаанд. дар оянда нақшаҳо аст ки сатҳу сифати хизматрасонии соҳаи сайёҳиро дар вилояти хатлон беҳтару хубтар намоем ва ҷалби сайёҳони дохилию хориҷиро бештар гардонем. ҳамин тариқ пас аз боздиди ҳунари оҳангару мискарони хатлонӣ ҳайати ҳакамон беҳтаринҳоро муайяну ба даври ҷумҳуриявии озмун роҳхат доданд. ҳамчунин дар ин рӯз ғолибон ба сипосномаи ташкилкунандагони озмун қадрдонӣ гаштанд. дастгирии иҷтимоӣ табақаҳои ниёзманди аҳолӣ бахусус маъюбону бепарасторон аз афзалиятҳои сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар ҳамин бастагӣ бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон озмуни вилоятии мо бо шумоем роҳандозӣ гардидааст. ин озмун танҳо барои нафарони маъюбиятдошта пешбинӣ гардида, дар ҷараёни он ҳунару маҳорати фарқкунандаи ин қишри ҷомеа муайян ва беҳтаринҳо бо тӯҳфаву мукофотҳо қадрдонӣ мешаванд. аз ҷараёни баргузории ин озмун ҳамкори мо Хосият Худоёрбекзода гузориш медиҳад. бани одам аъзои якдигаранд. дар самти дастгирии ҷавонони лаёқатманди қишри осебпазири ҷомеа, инкишофи қобилияти иҷодии табақаи дорои имконияти маҳдуд, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ ва баланд бардоштани завқи бадиии кӯдакону наврасони маъюб, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ ва сазовор истиқбол намудани 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сартосари мамлакат озмуни мо бо шумоем баргузор гардида истодааст. бояд гуфт ки муассиси озмун кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон буда, дар тамоми қаламрави мамлакат ин озмун дар 3 давр доир шуда, даври ниҳоии он дар шаҳри Душанбе баргузор карда мешавад. тибқи низомномаи озмун, кӯдакону наврасони аз 6 то 18 сола ки ба гурӯҳи маъюбон шомиланд, дар он ҳуқуқи иштирок карданро доранд. озмун дар 3 номинатсия маҳорати суханварӣ ва қироати шеър, маҳорати сурудхонӣ, маҳорати навохтани асбобҳои мусиқӣ ва халқӣ роҳандозӣ гардида, озмун дар маркази ноҳияи Шоҳнон шаҳраки ваҳдат басо хотирмон баргузор шуд. ҳайати ҳакамон иборат аз 5 нафар намояндагони шебаҳои фарҳангу маъриф ва ҳукумати ноҳияи Шоҳнон ба 20 нафар довталаби озмун аз ҷамъиятҳои деҳоти қаламрави ноҳия баҳогузорӣ намуданд. дар озмун маъюбони дараҷаи 2-юм ва 3-юм маҳорати суханварӣ, сурудхонии худро бо истеъдоди баланд нишон доданд. бештари довталабони озмун дар номинатсияҳои суханварӣ ва қироати шеър иштирок намуда, аҳли толорро ба ваҷд оварданд. довталабони озмун ки ҳамагон аз табақаи осебпазири ҷомеа буданд, бо маҳорати баланд нишон доданд ки ватани худро дӯст медоранд ва ба имкониятҳои маҳдуди ҷисмонии худ нигоҳ накарда, баръало баён намуданд ки барои ҳифзи дастовардҳои истиқлолияти ватани нозанин ва пайравии сиёсати пешвои муаззами миллат ҳамеша омода ҳастанд.
бештари баромадҳо дар мавзӯи ватану ватандорӣ, ободии сарзамини аҷдодӣ манзур гардиданд. Дар барнома ду баромади ғайриозмонӣ рақси тоҷикони кӯҳистон манзур гардид ки низ ҷолиб буд. Гулнуру Тайғунова, раиси Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳнон зимни баромад қайд намуд ки озмун ҳадафҳои бузургро дар бар дорад. Ин озмун аз шиори маъмулии ҳизб ки таъмини зиндагии шоиста барои сокинони мамлакат мебошад манша мегирад. Барои иштирокдорон, наврасони дорои имконияти маҳдуди ҷисмонӣ барои иштирок ва ҷуръат, ватандориву истеъдоду малакаи воло арзи сипос баён гардид. Дар озмун гуфта шуд ки ин табақаи ниёзманди ҷомеа ҳамеша дар зери таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат, минҷумла пешвои маъзами миллат Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. ҳайати ҳакамон чорабиниро ҷамъбаст намуда изҳор доштанд ки чорабинии мазкур яке аз беҳтарин озмунҳои сатҳи ноҳия ба шумор меравад. Аз номи раиси ноҳияи Шоҳнон Ҷумъазода Ҷумъа Шофақир ва Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳнон барои ҳар як иштирокчии озмун тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардиданд. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилоъоти навед. ҳамин ҷо барномаамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома доранд. Дар давоми